Baba kanka hiç yapçı. Ne bardaran ya şari kulub 11 май бародарони шаҳри Кӯлоқ қитъаи 1 инҷар пеши дарвозаи намоишитоб ҷои мошина овай нигоҳ кунед раҳо ҳама овай хеле мебинем бародарон вақт барин гиромӣ дугӯ бошен паси обед бачану овзад ки селаби хуно да даромад рафт хеле шумо мебинед тӯзунои мара овай Кук ҷода бад гоурачка намису ҳама овай бародарон нигоҳ кунед говой чиё ла зара кук ҷода гов Алло. Саша сколько надо? Тоба канка да? Я сни вчера узнал, что вы так. Усрамара шушта? Где на каншишка ёшля. Шоубур. Ҳозунои мара овай бародарон нигоҳ инҷа раҳай тӯзунои мара овай худованд нигоҳ дора пагане рӯз дига бо иди рамазоне бародарон ин паси обед ина имрӯз соат чанд шуда примерно як ним соат дар ҳамин қадар ов зага як ним соат дар ҳамин қадар ов зага одакунро хонора нигоҳ кунам инҷа подвала подвало пуёшин бобурем бад давом шуд